Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекред мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст сечкаҳои объёмники сайсианои беҳтарин ва Toyota Corolla, Toyota Camry, VAZ 2106, Daewoo Lacetti ва Opel ва дигар навъи мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кард. Opel-ои Caravan ҳам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кори мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. бошад навора сар мекунем, маромат рафтем то охираш тамошо кунем. Дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан ки якта реклама дорем ки ба шумо мерасонем. Ба мо якта мошини боркаш дар корае ки Hyundai Meginta ва ND78, ND72, ND65 ҳам мегуфтанд ки ҳамин мошина чанд хел ном кати мегирифтанд. ба кадом бардро, ба кадом дӯстоне ки ҳамин хел мошинои Hyundai Meginta барои фурӯшӣ ки дошта бошад, як бародар сумашон тайёр аста мегирам. Агар соли 2003 то 2007 боша мегад мехарем, нархош мега ай 85000 сомонӣ то 110000 сомона боша мега мехарем. Айда қиматаш мегад мехарем. Агар кадоме ки дошта боша мегад дар нами рақамошон WhatsApp рой кунанд. Якум рақамошон аст рақамои Тоҷикистон ва дуюмаш рақамои Россия аст. Инашам кор мекунанд ва WhatsApp пайваст доранд. Кадоме ки дора мега илтимос дар ами рақамо рой кунанд, суратоша яъне ки мехаранд. Инам хали Hyundai Meginta ҳам хали мошини боркаш буда. Хайр кадоме ки яки одамия дошта боша, ҳамин бародар мехара. Агар ягон ҷуръотон, ягон рафиқон агар дошта боша, як хабардор кунен, сумашон налича мехаранд, маромат дар ами рақамо рой кунен. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст баъдро ки Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка объёмни соли барои 6 1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 2.4 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин 4 электропакет, кондиционер, 4 диска, 4 балонаи, пачка, задни камера, хоб кондиционер, губкават кадаги, хоб мошинча мегад, яъне ки дарош мегад пулт катоӣ мешавад, салоншам тоза, обши мошин ҳолаташ беҳтарин аст. мошин мега хелае ки даст як удом нагаштида мега мошин такси гаштагӣ нест. ҳама ҷошо мегад кор мекунад. люкам дорад, кондиционер, электропакет, ҳамаш сатфа мошин балона, ҳуҷҷатшам нав кадагия. мошин тоза объёмни раднои классика, ягон сарапина расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 ва фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. вариантҳои алишам боша мека, ягон духонага квартира алиш мекунем аз территорияи Душанбе ки илтимос фақат аз поёнои корвоне аз дигар ҷо духонага боша мега алиш мекунем, болоиш мегад пул яъне маслиҳат мекунем. якум рақамошон аст TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамои Россия аст, инашам кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. кадоми налич ки мегад 75 аст, кадоме ки алиш мекунад болои мошиншон яъне ки ба квартира. дӯстони азиз, хай барои болои ба квартира яъне ки нархша бо яъне маслиҳат дигар хел нархати мегад маслиҳат мекунем. обши мошин мега ягон расход мошини якдаста, ҳолаташ беҳтарин дар ноҳияи 5 ҳама ҷош кор мекунад. хай бисёри баъд такрор мекунад. кадоми шумо ки мехаред рақамошон аст, ҳардаш кор мекунад. метавонед ки дигар маълумотои пурра ва сатфоидаша аз рақамо гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст баъдрон ки Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2010 сол бензин газ кор мекунад, мотори 1.8 литр, коробка автомат, ҳолати мошин мега беҳтарин американка. мошин мега ягон камбудӣ надорад. 6 моҳи дигар мегад ҳуҷҷат дорад, 11 моҳи дигар мегад яъне ки танировка. обшим 6 моҳ танировка, 11 моҳ ҳуҷҷат ки навбарод. инamo камтар хато фаҳмондем. 6 моҳ танировка, 11 моҳ дигар ҳуҷҷат, электропакет, кондиционер, 4 диска, мошин мега тоза американка, ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак ва фурӯхта мешавад бо нархи 85000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. хоб, ин ҳамин рақамошон аст TCL кор мекунад. ба кадоми шумо ки ҳамин хел Toyota Corolla тоза ки лозим бошад, дар ҳамин рақамошон занг зад дигар маълумотша мегирем.
одамоне ки налид чӣ мегирад бо ягон сум муомила мекунанд. не ки нашуд номерои мошин нагуфтем ки ира метиҳад ягон чӣ гуфтагӣ нест, номерошам номерои зур будае. Барама тамос гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошад бо мо тамос гиред, ёки сурат маълумота дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкҳоро занед фаромӯш накунед ва силикаи навор дар WhatsApp мо подлизаш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон бояд таги ҳастад мерседесҳои Benz C-класс ҳастад ки сечкаи простои ранги объёмне кадаги ҳастад бухай аниқ мекунен. соли барои 6-1994 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 8 литра коробка механикаи мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаи прести 4 балонаи 75%, салоншам тоза ва монитор ва самбуфера мега дорад. мошинча мега 100% мега срочно пул дар кура муомила када метия мега соҳибош. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар, яъне шаҳри Қорғонтепа қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 43 000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. инам хел бамперош ранги объёмни кадаги дӯстон азиз, хай бо чӣ хел объёмни кадаги аст ай соҳибшон мепурсем. самбуфер монитор ҳамаш дора мега қатиш, яъне падарка. инами рақамошон аст мегафон кор мекунад, дигар маълумоти пураш аз соҳибашон 43 000 сомонӣ мошин дар шаҳри Бухтар. дар комментария бисёр хоҳиш мекунем ки сечкаи простои объёмни кадаги монем, ина баъри шумо гуфтагитон. инами рақамошон занг мезанед, дигар маълумотча мегирен. кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кора дар таги комментария нависен, мо агар ёфтем шумода якум шуда видео када пешкаш мекунем. фақат шумо дастгиритона фаромӯш накунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон ҳастад Daewoo Lacetti ҳастад ки инам хеле светои радной. соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 6 литра коробка механика ҳолати мошин мега нахаду. мошин мега 4 та электропакет, кондиционер мега кор мега, газ бензин 100%, салон тозак, пӯсидагӣ задагӣ надорад, 4 диска, балоншам обшим навай. коробка мотор мега беҳтарина мега ягон камбуда, яъне ки ҳамин мошинор фақат бисёр коробкашон ғам метавад. ҳамин Daewoo Lacetti не ки коробкаи мошини ма мега 100%, яъне алиш намекунен. моторшам мега беҳтарин аст, соҳибшон ҳамин хел наистам. радной краска серебристӣ. нархи мошина мега 32 000 гуфтесем бо арзонам мешавад ва мошин дар Душанбе пойтахта айни ҳол қарор дорад. инаи рақамҳои ахиронгӯшон аст мегафона ва дар ҳамин рақамҳо WhatsApp-ам пайваст хай. ҳамин ҳар ду рақамҳошон опшн аст, кадом рақамҳо шуда худато занг занед, кадомеш ки яъне қабул кунад ва ҷавоб диҳад. фақат барои одамони харидор дӯстони азиз бо хай мумкин ягон сумам муомила мекардагистанд. кори мо фақат реклама кардан аст. шумо дам агарам хай реклама боша метавонед ки рой кунед, мо фурӯшда монем. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед. мошинои советский бо дигар мошинои арзонам ҳастад. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон Opel Astra F ҳастад ки светои навхалии савз, яъне ки кабуд дар кузифи караванаш Opel Caravan. соли барои 1997 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 8 моҳи дигар мегад хуҷа дорад. аккумуляторш мегад пачкай, 4 та балон мегад 80%, мотор мегад инжектор, салон мегад тоза, электропакет ҳам дорад, 4 та дигар балонош соза ва диска. опшн мошин мега ҳамаҷош 100% мега ҳамаҷош кор мега. лавни хайна электропакет, мотор, балон, аккумулятор ҳамаш нав будай ва 8 моҳи дигар ҳуҷҷат 97 сол. мошина мега нархша мега 27 та гуфтесем, бисёри баъд не камтар бо ягон сум муомила мекунем. ва чӣ хеле ки инам ҷа наистагаста мошин мега дар Душанбе пойтахта қарор дорад. 27 000 сомонӣ ки нархаш бениҳоят арзон аст ва балоншам навай бо 4 дискаҳои рамашка. илтимос мега беҳуда мега занг назанед, чунки одамони коргарам, фақат барои одамони конкретна харидор. дӯстони азиз, ҳамин соҳибшон чӣ маълумоте ки мо гуфта буданд мо ба шумо пешкаш кардем. барои ҳамин фақат одамони харидор мега тамос гирем. лайкҳоро фаромӯш фақат накунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон ки ВАЗ 2106 мошинои советский молодежни бо нархи арзон. соли барои 1999 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% мега заводид мешава мерава мияхай.
ҳолатшам агар средняам боша не ки нахадва нархшам арзон аст. мошин айни ҳол дар ноҳияи рӯдакии Ленинский районда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки бо арзонам мешавад. ина дӯстони азиз кадоми то ки дар комментария хоҳиш кардам ки ваз 2106 бо нархи арзон монем, яъне ки шумо гуфтем ки состоянияи средняам боша мешавад. ина мошинча мега 100% намедонам ки хайр рафта аз пеш бо хатон бинен. нархша мега 6000 сомонӣ мошин дар ноҳияи рӯдакӣ рақамошон мегафон аст. бо арзона мекардем. мошинчаро рафта аз пеш бинен ва савдо кунен. нархаш бениҳоят арзон. фақат навора то охираш тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. чӣ навъи мошине ки дар кор нависен мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Camry аст ки состоянияи беҳтарин. Toyota Camry 2. соли пароишаш 2010 сол ки сӯзишвораш мегӯяд бензини холия, объёми мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат. ҳолати мошин мега беҳтарин. 4 диска, 4 балонаи пачка, кондиционер, электропакет. хоб танировкашам мегӯяд нав кадагасем ва ҳуҷҷатшам. танировкаш мегӯяд нава мега соҳибшо, не ки намедонам 1 соли пара аст неста, не ки нава мега соҳибаш. обши мега ҳолати мошин мега беҳтарин омада бинен. дӯстони азиз гуфта монем ки мошина нагуфтем ки дубайска, американска, европа яки ягон японка, не ки нагуфтем ки кадом давлат бурвардагӣ аст. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбаи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 115000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. инам хеле сайзтар, инам хеле дискош ката, инам хеле ҳамаша мегӯяд комплект метем. 115000 сомонӣ бо кадоме ки мехарад арзон ва муомилаи хубам дорад. рақамош раса мегафон, кадоме ки мехарад ин рақамошона занг зана дига маълумотша гира, фақат барои одамони кан кардани харидор муомила ва савдо дорад. боз такрор мекунам ки шумо дам агар ҳамин хел мошинои қимат, мошинои простои, мошинои буркаш, хона, замин, квартира, лабои намуд аппарат, ягон чи агар реклама дошта бошем бардорам, фирма марамат сурат маълумот чӣ кунем, мо фурӯшда мегузорем. дар имрӯза наварам хамошини фурӯши буд. то видеои оянда.